хулосабарорӣ карда депортатсия мекарданд. Ин аз моҳи феврал аллакай қувваи қонунӣ худша пайдо мекунад ё депорт мешаванд. Аввали раҳмат. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем оиди тағйиротҳои нав дар қонунгузории Федератсияи Русия барои муҳоҷирон. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки медонед муҳлат додагиянд барои аз нав кардани документатсияи муҳоҷирон то 5 феврала барои чорни списка. Нафарҳое ки мехоҳем фаҳмиданд ки номи шумо дар чорни спискаи Федератсияи Русия ҳаста ё ин ки не, рақами WhatsApp мебирояд, бинависен ва ному фамилиятона проверка кунед ки депортатсия нашавед. Мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. ҳатман бо диққат бошед. ихроҷи муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. ваколатҳои нав барои Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар соли 2025. аз моҳи феврали соли 2025 кормандони Вазорати корҳои дохилии Русия ҳуқуқ пайдо мекунанд ки муҳоҷиронро барои вайрон кардани қоидаҳои муҳоҷират бе мурофиаи судӣ ихроҷ кунанд. Вазорати корҳои дохилии Русия ба муҳоҷирон гуфт, яъне ки дар мавзӯе ки ягон нарушения мекунед шумо дар Федератсияи Русия, вақтҳои пештар ба назар бигирем, агар вақте ки дастгир мекардан бедокумент гаштан, бедокумент кор кардан, мисол мебурдан ба шуъбаи милитсия, баъдан бо тариқи ҳалномаи суд хулосабарорӣ карда депортатсия мекарданд. аз моҳи феврали соли 2025 Вазорати корҳои дохилии Русия ҳамчунин уҳдадор мешавад ки бе суд бурдан, бе ҳалномаи суд баровардан, ана ҳамун коркунои милитсия дар ҳолати дастгир гардидан ва дар ҳолати ошкор кардани беҳуҷҷат будани яке аз муҳоҷирон метавонанд ки милитсия худсарона муҳоҷиронро депортатсия кунанд. қонуни нав ки аз ҷониби ҳукумат тасдиқ шудааст ба шахсони ваколатдори Вазорати корҳои дохилӣ аз ҷумла сардорони шуъбаҳои ҳудудӣ ва воҳидҳои муҳоҷират чунин ваколат медиҳад. маҳдудиятҳои ҷиддӣ аз ҷумла дар гирифтани хизматрасониҳои бонкӣ ва таҳсили кӯдаконашон эҷод мекунанд. яке аз маҳдудиятҳои дигар аз моҳи феврали соли 2025 барои муҳоҷирон ворид карда мешавад ки ба муҳоҷирони ғайриқонунӣ ҳамчунин суратҳисоб кушодан дар бонкҳои Федератсияи Русияро манъ мекунанд ё ки ҳамчунин зарарша расонида метавонад барои таҳсил кардани фарзандошон дар мактабҳои Федератсияи Русия. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. ин аз моҳи феврал аллакай қувваи қонунӣ худша пайдо мекунад. ҳама вақт документҳои худтона назорат карда бестед ки сурокош буд нашавад. акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирен сафар кунед барои аз нав кардани документотон. рақамошон мебирояд, қатишон суҳбат кунед, аз номи мо гап занед, бо меоянд айдари хонатон мегирандтон. Бозорова нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. вақте ки ай Россия омадӣ, чанд моҳ пас рафта метавонӣ ба Россия? чӣ патент дошта бошӣ? вақте ки патент дошта бошен, тибқи қонун бигирем, агар шумо дар ҳол рафта метавонед, лекин ҳозира вақт, ҳозира вазъияте ки тафтишот бисёрай, баъди 3 моҳ бирен хубтарай, ба манфиати худтон мебошад. Қаҳоров нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. мо чӣ хел бифаҳмем ки номи мо ҳаст дар чорни списка, мо ҳамира сарфам намерем. мо махсус барои ҳамин одамое ки намефаҳманд, наметавонанд проверка кунанд ному фамилияшона, дар аввали видео қайд карда гузаштем номера, ҳамуҷода метавонед ки қатишон ҳамсуҳбат бишен, ҳамун номер қатӣ дар тамос бошем бародаро. Муъминов нависондай. Ассалому алайкум ака. ман як савол доштам. ман таваллудум 2006. ман несовершеннолетний будам. Россия рафтам. 1,5 сол бедокумент гаштам. Тоҷикистон омадам, не ки несовершеннолетний ба Тоҷикистон омадам. 2024 18 сола шидам. ман метавонам 3 моҳ дар Тоҷикистон набестам ё 2 моҳ истам, боз ба Россия равам. илтимос ин саволи маро ҷавоб диҳед. бале, Шарофиддин Муъминов, вақте ки шумо омадем ба ҷумҳурии Тоҷикистон, айни ҳол нафарҳое ки мисол совершеннолетний ҳастанд ё несовершеннолетний ҳастанд, мисол ба монанди ауф бигем, агар хато намекунем, дар Россия қарор доштан шонда бедокумент гаштагиянд ё қонунро риоя кардагӣ нестанд, вақтшон додагиянд ки аз Россия бароянд ва бори дигар даромада худшона ҳуҷҷатҳошона қонунӣ кунанд, ягон мушкилӣ намешавад. Насиба Файзиева нависондай. акаи Сорбон,
ман аз Россия омадам Тоҷикистон. 1 моҳ истода. Боз ба Россия рафта метавонам. Тақрибан 3-4 савол шид ки ба ҳамин мафҳуму ба ҳамин маъно нависондесен ва фикр мекунам ки як ҷавоб барои ҳамаи ҳамин саволое ки буд дар ҳамин мафҳум басанда астай. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум. Ҳамун 120,000 виезаш маҳкам. Номи ман ҳастай. Ман метавонам Россия равам. 120,000 виезшон маҳкам нестай. 120,000 ҳамун нафарҳое ҳастанд ки бедокумент будагиянд, ягон нарушение кардагиянд. Ва вақте ки ҳозир ба Россия мерен, шумо метавонед рафта. Шуморо запрет кардагӣ нестанд ва дар ҳолати ҳозир рафтан бояд ки документҳоро қонунӣ кунед ва қонунӣ кору фаъолият бикунед. Як нафари дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Як савол дорам ака. Гости дрон баъд продлит кунед мешавад? Пешакӣ раҳмат. Не, вақте ки гости медароен 3 моҳ зиёд шумо ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки дар Россия бестед. Боев нависонда ака барои аз аэропорт гардондагиҳо маълумот медодем. Мо дар видеои гузашта гуфтем ки аз аэропорт гардондагиҳо чандин ҳамун гурӯҳҳои одамое ҳастанд ки баъзеша запрет депортатсия карда рӯй кардагиянд ё баъзеша просто бе ягон депортатсияу бе ҳичи Россия дар омадан мондагӣ нестанд, обратно равоншон кардагиянд. Мақсад иҷа ҳар кас ба худаш як вариант дора бародар. Нафиса нависонда ассалому алайкум. Агар чорни спискада бошад, аз Россия граница перескат кара бо патента спорида мешавад ё депорт мешавад? Аввали раҳмат. Вақте ки моҳи феврал мегзара ва шумо ҳамун қонуное ки пештар нарушат кардагиен исправишон намекунед, мақсад буду боше ки ғайриқонунӣ истодагиен исправишон намекунед, баъди ҳамун моҳ бигем запрет мекунанд. Ҳозир касе ки мебуроя граница бо айсари нав даромада буду боша қонунӣ мекунад, ҳуҷҷатҳои заруриро тахт карда дуруст қонуна риоя мекунад, депортатсияшон намекунад. Касе ки қонунгузориро риоя накард ва ҳамин муҳлатам ба назар нагирифта риоя ки накунад, баъдан номшон дар ҳамин чорни списка истода запрет на виез мешаванд. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.